Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввален дар канал, ҳатман обуна шавед, лайк монед, дар номерҳои поёнбуда муроҷиат намоед дӯстон. Ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. WhatsApp-ам дар ҳамин номерҳо дорем дӯстон. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, повороти аэропорт, чордума инҷо бошад. Сеюм баз, калсавои сеюм баз аст дӯстон, роҳи Ваҳдат, роҳи ҳафтум аст. Хонаи фурӯшӣ дӯстон, ана ҳамин бинои 16 ошёна, хона дар 14 ошёна аз анамин бар, ҷои ки чилик аст, анамин бар ҷойгир аст. Ду дар хона 73 квадрат, коробкаи холӣ аст дӯстон. ҳозир даромада полни ба навор мегирем, варианти алиширам дорад. то охири видеоро тамошо кунед. Меравем ба сӯи хона. Аз ин бар дӯстон коллеҷи омӯзгорӣ аст, мактаби миёна дар ин бар аст, мағоза, садик, ҳама чӣ дар ҳамин территория вуҷуд дорад дӯстон. Меравем ба сӯи хона. хоб дӯстони азиз, ама ба 14 ошёна омадем. хоб мебинем ки дар роҳи комнатаҳои квартиро хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аз тарафи дасти чап ростаки аст дӯстон. 14 ошёна, площадкаи калон. ҳафтоду се квадрат, ду дар хона дӯстони азиз. мебинем хона 4 кунҷаҳати хушрӯ, ду тиреза аз тарафи роҳи сеюмбаз, шоҳроҳи калон, калсаои сеюмбаз мебинем, шоҳроҳи калон тарафи роҳи ҳафтум мебинем. аз ин бар бошад даруни кӯчаҳои сеюмбаз, ҷои кондитсионер. хонара иҷоза додагиам перегородка ремонт будро зиндагӣ ки шартномавӣ аст дӯстони азиз. шкатурҳои падеза задагиам ҳамаш қоидави аст, мақсад ягон камбуни надорад. медрои ремонт сар мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. 73 квадрат. нархш дӯстони азиз $51,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад. варианти алиши ягон мошин то 200,000 бошад, ягон мошин болои сум алиш вариант дорад дӯстони азиз. номерҳо барои тамос 902 82 77 22. дар ана ҳамин номер WhatsApp ҳам ҳаст дӯстон, метавонед дар WhatsApp занг занед. агар камера битова дӯстон, роҳи ховарон Ваҳдат анҷа метова сини нуҳум. хоб дар панои худо бошед. дар номерҳои поёнбуда реклама занг занед, ҳатман пулак берасонед. худо нигаҳбон.